дуруд дӯстони азиз, дуруд он нафароне ки дар канали мо обуна ҳастанд ва обунашавӣ меоянд. Хуш омадед ба канали мо. Як номаи хеле пурдард дар даст дорем. Барои шумо онро қироат мекунем ва фикру ақидаҳои шуморо нисбати нома интизорем. ассалому алайкум. Дар оилаамон як ман ақлам расо аст. номи ман Фараҳноз. ман як тақдири ғамангез дорам. дар хонаводаи мо ба ғайр аз ман 3 бародар, як хоҳарча модарзод касалии камақлӣ доранд. худоро ҳазорон бор шукр ки ман аз ҳама ҷиҳат солимам. апай шаъло ваъда карданд ки ба наздикӣ ба деҳаи мо омада дар бораи оилаи мо гузориш тайёр мекунанд. аммо ин ҷо нишониамро махфӣ нигаҳ медорам. ман дар оила фарзанди 4-ум мебошам. падару модарам ба якдигар писархолагу хола духтаранд. падарам дар як корхонаи давлатӣ солҳои сол ба ҳайси муҳандис инженер кор кардааст. модарам дар мағозаи шахсиямон ба ҳайси фурӯшанда кор мекард. хулас ҳарду ҳам ақли расо доранд. баъди таваллуди фарзанди якум ки баъди 2 моҳи таваллуд камақливу аниқ мешавад, падарам модарамро барои табобат ба шаҳри Санкт-Петербург Питер мебарад. аммо ба қудрати худованд инавбат дугоник писарҳои модару падарам бозам ба касалии камақлӣ таваллуд мешаванд. якбора модарам худаш дар як давра ба касалии равонӣ гирифтор мешавад. аз фикри ғаму ғуссаи зиёд бозам ноумед нашуда маро таваллуд мекунад. вақте ки духтурон мегӯянд ки ман сиҳату саломатам ва мағзи сарам 100% аст, падару модарам аз хурсандӣ гӯсфанд қурбонӣ карда ба мардуми қишлоқ тӯй медиҳанд. баъди ман боз модарам ҳомиладор мешавад. ташхиси тиббӣ нишон медиҳад ки ин ҳам касал аст. аммо модарам ба гапи духтурон гӯш надода ӯро ба дунё меорад. хоҳарчаам модарзод бо бемории давна калаш калону пойҳою дастонаш хурдакак ва ақлаш кам таваллуд мешавад. зиндагии ман баъди худамро ҳамчун инсон шинохтанам тағйир ёфт. дигар он кӯдаки нозпарвари волидайн набудам. падарам ҳам аз ғами фарзандони беақлаш ба касалии фишори хун ва диабети қанд мубтало шуд. мани мактабхон касалбон будам. ба зами ин рӯзи дароз аз кӯча бародарони камақламро ҷамъ карда кашола намуда ба хона меовардам. акаи калониам ки Хусрав ном дорад хеле зебост. агар ақлаш дар ҷояш мебуд, шояд ин вақт баъди марги падару модар ҳамаи моро нигоҳбину парасторӣ мекард. сину солаш ба 48 расидааст. аммо ҳоло ҳам дар кӯчаҳои қишлоқамон мегардад. дар ҳавои хунук таги як хилати шаппушак мегардад. на хунукиро ҳис мекунаду на гармиро. падару модарам байни 2 моҳ паси ҳам вафот карданд. пеш аз вафоташ падар ҳавлии калонро ба номи ман гузаронду васият кард ки духтарам бародарону хоҳараки беақлатро нигоҳ кун. ба хотири васияти падар ман то имрӯз парастори бародарону хоҳари касалӣ ҳастам. як бор ба шавҳар баромадам. 6 моҳ зиндагӣ кардам дар хонаи худам. ин ҷавон худаш хостгорӣ карда дар ҳавлии ман зиндагӣ мекард. аммо вақте ки мушту лағади ӯро нисбати бародарони дугоникам дидам, дилам ба гирья омаду ӯро аз хона пеш кардам. ӯ таънакунон гуфт: ту кори хато кардӣ. ман будам ки туро бо ин девонаҳо занг кардам. то онҳоро ба девонахона бурда наспорӣ, ман гашта намеоям, гуфт шавҳарам. ин лаҳза хоҳарчам гӯё ақлаш расо бошад, гашта гуфт: апаҷон, маро ба девонахона набаред, он ҷо маро мезананд. ман аз баҳри орзуи духтур шудам баромада ба мактаби деҳаамон ба ҳайси муаллима кор даромадам. дар бахши ғоибонаи донишгоҳи педагогӣ хонда дипломи олӣ гирифтам. хотири васияти падар дигар шавҳар кардан намехоҳам. ҳаётамро ба тарбияву нигоҳбинии бегуноҳон бахшиданӣ ҳастам.
аммо тамоми ҳамсояҳо ва яхеши наздикамон, амакам доимо насиҳат мекунанд, ки бародарону хоҳарамро бурда ба девонахонаи кӯктош супораму худам аз пайи зиндагӣ шуда соҳиби фарзанд шавам. вале ман фикри онҳоро ҳаргиз тарафдор нестам. аммо ба ҳар ҳол мехоҳам, ки фикри солими шуморо дар ин бобат гӯш кунам. бо салом, Фараҳноз аз як деҳаи дурдасти ноҳияи Ваҳдат. дӯстони азиз, ин хоҳар бисёр як вазъияти дар байни чор девори қисмат афтодааст. барои мо хеле дардангез аст. чунин як оиларо ман низ мешиносам. дар деҳаи ҳисор буд чунин як оила, дигар намедонам қисматашон чӣ шуд. аз шумо фикрҳои солимро интизорем. дар комментария бо мо бошед. қиссаҳои зиндагии худро барои мо нависед. интизорем. худованд нигаҳбони мову шумо бошад.